дар рӯйхати бемориҳои мавсимӣ ки бахусус дар фасли зимистон хуруҷ менамоянд, зуком дар ҷойи аввал меистад. дар айёми сармо гирифтор шудан ба ин беморӣ бештар ба назар мерасад ва барангезандаи он вирус буда бо роҳи қатрагӣ ҳавоӣ мегузарад ва як одами бемор метавонад чандин нафари дигарро ба зуком мубтало гардонад. ба таъкиди мутахассисони соҳаи тандурустӣ, бемории сирояти шадиди роҳҳои нафас, бемориҳои дарунравӣ, аллергия аз хунукӣ ва пневмония аз қабили дигар бемориҳои мавсимӣ мебошанд, ки дар фасли сармо сокинонро ба ташвиш меоранд. ба хусус бемориҳои мавсимии зимистона миёни кӯдакон хуруҷ менамояд. вақтҳои охир муроҷиати шаҳрвандон бисёртар бо бемориҳои чӣ хеле ки мегӯянд бемории мавсимӣ, ин бемориҳои сирояти шадиди роҳҳои нафас бисёртар ба қайд гирифта шуда истодааст. сабаби асосии ин дар он аст ки бисёртар байни кӯдакони то яксола мебошад ки масъулияти ин кӯдакон нисбати бемориҳои сироятӣ дар паст мебошад. аз сабаби он ки масъулияти паст доранд, аз ин лиҳоз ба беморшавӣ бисёртар дучор мешаванд. барангезандаи ин бемориҳои сироятӣ ки мо муроҷиат менамоем, асосан ин вирусӣ мебошад. ин бисёртар бо роҳҳои нафас интиқол меёбад. дар муҳити Тоҷикистон аз ҳама бештар вируси зуком мушоҳида карда мешавад, ки нишонаҳои асосии ин беморӣ дарди сар, дарди бадан, дарди буғумҳо, беҳолӣ, бемадорӣ, ҳарорати баланди бадан, беиштиҳоӣ ва дар кӯдакон дилбеҳузурӣ, қайкунӣ, ҷорӣ шудани оби бинӣ, сулфазанӣ ва дар баъзе маврид хунравии бинӣ низ мушоҳида карда мешавад. ҳангоми бистарӣ нагаштан беморӣ шадидтар мегузарад ва метавонад ба илтиҳоби шуш оварда расонад. оиди ба қайдгирии бемориҳои мавсимӣ бошад, бояд қайд намоям ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта бемориҳои сироятӣ мавсимӣ дар сатҳи паст қарор дорад. болоравӣ мушоҳида нашудааст. оиди масъалаи мазкур аз тарафи кормандони мо барои пешгирӣ ва назорат муассисаҳои таълимоти миёни умумӣ, мактабҳо, боғчаҳо дар зери назорат гирифта шуда, оиди таъмин будани онҳо ба гармӣ мунтазам аз тарафи мутахассисони марказ мавриди санҷиш қарор дода шуда истодаанд. барои пешгирӣ аз бемориҳои мавсимии хоси фасли зимистон, табибон тавсия медиҳанд ки дар ҳолати гирифтор шудан ба бемориҳои болозикр бояд пеш аз ҳама қоидаҳои санитарӣ дар муҳити хона риоя гардида, нафари бемор бояд оби ҷӯшонда нӯшад, либоси мувофиқ ба бар намояд ва ҳавои хона тоза нигоҳ дошта шавад. инчунин истеъмоли анор ба нафарони гирифтори бемориҳои мавсимӣ аз қабили зуком ва гулудард мувофиқи мақсад арзёбӣ карда мешавад, зеро дар таркиби ин мева витаминҳои А, С, Е, Б1 ва Б2 зиёд буда, ҳамчунин он аз оҳан, калий, калсий, кремний ва йод бой аст. дар таркиби шарбати анор антиоксидантҳо мавҷуданд, ки дар мубориза бо вирус ва бактерияҳо хело пуртаъсир буда, барои зудтар барқарор шудани саломатии инсон ёрӣ мерасонанд. чун дар ин шабу рӯз ки ҳаво сард аст, бояд сокинон барои гирифтор нашудан ба бемориҳои зуком ва гулудард ба саломатии худ бештар аҳамият диҳанд.